салом дӯстон, Манчестер Юнайтед футболбозони навро ҳатман харидорӣ хоҳад кард. То ҳол маълум нест ки Тенхаг кадом мавқеъҳоро пурзур мекунад, чунки ҳеҷ кас пай бурда наметавонад ки ба мутахассиси нидерландӣ кадом футболбозон писанд ҳастанд. Вале аниқу рӯшан аст ки ба кадом нуқтаҳои майдон бояд ҳатман футболбоз оварда шавад. Имрӯз мо дар бораи нақшаҳои яке аз беҳтарин дастаи Англия гап мезанем. Ин албатта бо хоҳишу дархости мухлисони ин даста аст ки дар навбати худ мо ҳам аз онҳо хоҳиш мекунем ки ба канал обуна шуда видеои моро бо лайк ва зангулову навиштани комментариях дастгирӣ намоед. Дӯстон, имрӯз низ давоми бозиҳои Лигаи Миллатҳо мегузарад ва аз ҳама рақобатҳои асосӣ дар гурӯҳи А доир мегардад ки дар он ҷо мунтахаби Фаронса бо 2 хол дар охири ҷадвал қарор гирифтааст ва имшаб кӯшиш мекунад ки бо ғалаба бар Хорватия вазъияти худро иваз намояд ва ҳамчунин лидери гурӯҳ Дания бо Австрия ки дар ҷои дуюм қарор дорад рақобат мебандад. Оё Эриксон бо ҳамдастагонаш метавонанд мавқеи худро дар ҷадвал нигоҳ доранд? Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯша و کنار دنیا، ولی از هم مهم بونус تا $100 در اولین پرداخت با پروموکد AMG 0777. سلکه بازی در کامنتاریا. با همه موفقیت. ҳадафи асосии Манчестер Юнайтед дар миёнаи майдон Фрэнки де Йонг мебошад. Як мавқеи дигари ду хатти ҳуҷуми марказ аст. Бо эҳтимоли зиёд Криштиану Роналду дар сафи манчестериҳо боқӣ мемонад, аммо ба МЮ ҳатман ҳамлагари нав лозим аст. Собиқ футболбози МЮ Гарри Невил ҳам дар ин бора ишора карда гуфт ки ҳуҷумкунандаи марказӣ бояд оварда шавад. Роналду бозингари беҳтарин аст, вале МЮ ба як ҳамлагари марказӣ ниёз дорад. Бо ин ақидаҳои Невил бояд розӣ шуд. Ҳарчанд Роналду мисли машинаи голзаниам кор кунад, айни ҳол дар МЮ у на дублёр дораду на ҷойгузин. Бо ҳамин аҳвол Манчестер Юнайтед боз Марсиалро ҳам ба Севилля бепул ҷавоб медиҳад. Роналду ҳам дишаб ба Португалия ягон кӯмак карда натавонист. Дастаи Швейтсария бо ҳисоби 1-0 португалиёро шикаст дод, аммо дар сафи МЮ ӯ дар мавсими испаришуда дар ҳамаи мусобиқаҳо 24 гол зад. شاید برای منچستری‌ها باعث تأسف شود که از خریدن نونیز عقب ماندن، ولی در همین کار هم میتوان گناه خودی آنها را جست. اگر بعد چنین فوتبالباز نیاز داشتن، پس چرا بر وقت همه کارها را تق نکردن؟ لیورپول در این ترانسفر مثل تنگن یک پیدا شد. معلوم است که رفتن با لیورپول انتخاب داروین نونیز است، ولی تا توجه دسته کلوب منچستری‌ها چند ماه برای خریدن بازیگر اوروگوئی وقت داشتند. خلاصه این فوتبالباز از دست میرود و منچستر یونایتد در جستجوی حمله‌گری نو می‌شود. یک موقع دیگر خط دفاع کناری گفته می‌شود. در این حال 4 دفاعگر کناری در منچستر یونایتد هستند، ولی معلوم نیست که آنها با تنخاگ پسند هستند یا اینکه نه. طور معلوم است نقش دفاعگران کناری در فوتبال معاصر بسیار بزرگ میباشد. بارسلونا می‌خواهد در خط دفاع تغییرات جدی را به میان آورد. یکی از موقعی که طی چند سال کاتالونی‌ها در آن فوتبال خوب نیافته ایستادند، کنار خط دفاع به حساب می‌رود. بیشترین به کنار چپ رفت دارد. سال‌های طولانی است که در این موقع جوردی آلبا ҳунарнамоӣ мекунад. ҳар боре ки ӯ осеб мегирад, ягон нафаре нест ки мавқеи ӯро арзанда пур кунад. хабарҳо буданд ки дифоъгари Челси Маркос Алонсо шомили Каталониё мешавад. айни ҳол дар ин мавзӯъ оромӣ ҳукмфармо шудааст ва барои ҳаминам таваҷҷӯҳ ба футболбозони дигар равона мешавад. яке аз вариантҳои асосӣ барои Каталониё дифоъгари Манчестер Сити Александр Зинченко гуфта мешавад. футболбози украинӣ то соли 2024 бо шаҳриё шаҳрнома дорад. гвардиола муқобили фурӯхтани ин бозингар нахоҳад шуд. зинченко дар қатори футболбозоне аст ки ҳамин тобистон фурӯхта хоҳад шуд. диққати барса беҳуда нест. нархи дифоъгари украинӣ 25 миллион евро гуфта мешавад ки онро Каталониё пардохт карда метавонанд. барселона агар Фрэнки де Йонгро ба Англия бо нархи 80 миллион фурӯшад, ғайр аз Зинченко боз ягон футболбози дигарро ҳам ҷалб карда метавонанд. рафтани Келини аз Ювентус расман дар охири мавсими испаригашта маълум шуд. то ӯ худаш дар ин бора сухан накард, гапу садоҳо дар ин маврид дида намешуданд. акнун дифоъгари итолиёвӣ агенти озод шуд ва ба дилхуддаста гузашта метавонад. дастаи нави Ҷорҷо ҳам маълум шуд. собиқ капитани Юве мавсими навбатиро дар дастаи Лос-Анҷелес оғоз мекунад. дар ин бора худи дастаи кишвари Амрико дар сомонааш хабар дод. акнун Ҷорҷо Келини аз футболи бузург рафт. ӯ 37 сол дошт. мин баъд Ҷорҷо дар майдонҳои қитъаи Амрико ҳамагонро ба ҳайрат хоҳад овард. дар он сӯи уқёнус чемпионати MLS мегузарад. акнун дифоъгари итолиёвӣ футбол неву сокер бозӣ хоҳад кард.
ҷорҷо Келини ва Леонардо Бануччи дар муддати солҳои зиёд ҳамчун сутуни ҳам Юве ва ҳам мунтахаби Италия буданд. Бояд ишора кард, ки Келини карьерашро дар тими миллии Италия ҳам ҷамъбаст кард. Охирин бозии барои ӯ финалиссима бар зидди Аргентина буд, ки дар он итолиёвиҳо шикаст хӯрданд. Ҳамчунин набаромадани тими миллии Италия ба ҷоми ҷаҳон як зарбаи дигар барои ин дифоъгар шуда буд. Шояд ӯ то мундиал шарафи скуадзариро ҳимоя мекард, вале шикаст аз Македонияи Шимолӣ дифоъгари итолиёвиро водор кард, ки қарори рафтан аз мунтахабро зудтар қабул намояд. 30 июн рӯзи охирини Луис Суарес дар дастаи Атлетико хоҳад буд. Ин дар шаҳрномаи ӯ навишта шудааст. Ба ҳамин ҳамагон пай бурданд, ки ҳамлагари уругваӣ охирин рӯзҳои худро дар сафи мадридиё гузаронида истодааст. Мухлисони Атлетико ин бозингарро раҳматборон карданд, ки дастаашонро қаҳрамони Испания кард. Акнун Суарес ва агентҳои ӯ дастаи нав меҷӯянд. Футболистои уругваӣ метавонад ба серия А равад. Вақте ки чемпионати Италия гуфтам, дар ҳол фикру андеша ба дастаи Ювентус рафт, аммо Луис айни ҳол ба биянканерҳо лозим нест. онҳо дар сафи худ Влахович ва чанд ҳамлагари дигарро доранд. Агентҳои Суарес хизматҳои клиенти худро ба дастаи Латсио пешниҳод карданд. гуфта мешавад, ки римиҳо ҳам ин вариантро писандида мешуморанд. Пас аз чанд рӯз дар сатҳи баланд гуфтушунидҳо атрофи ба Латсио ҳамроҳ шудани Суарес оғоз мешаванд. ҳамчунин Джерар ва Каутино аз Англия ҳамлагари уругваиро ба назди худ мехонанд. дар Астон Вилла ин се собиқ бозингарони Ливерпул метавонанд курномаӣ нишон диҳанд. то тамом шудани равзанаи трансферӣ барои Суарес метавонад чандин вариантҳои дигари идомаи карьера пайдо шавад. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? ба ҳамин тамом боварӣ дорам, ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнаждаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.